ҳодисаи воқеаҳои рӯзҳои охир дар шаҳри Хорӯб рӯй дода, мо мардуми вилояти Суғд аз ҷумла омӯзгорони донишгоҳи давлатии Хуҷандро бетараф намегузорад. Мо аз кирдори ноҷавонмардонаи чанд нохалаф, ки хилофи қонун ба бинои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хорӯб ҳамла оварда, бо кормандони ҳифзи ҳуқуқ дастбагиребон ва чанд нафари онҳоро лотикӯб кардаанд, мутаассирем. дар як вақт умед ба он мебандем, ки падару модарон, пирони барнодидаю сарбаланди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон намегузоранд, ки тинҷӯи осоиштагии мамлакат аз ҷумла дар Бадахшони кӯҳӣ халалдор гардад. чуноне ки таърих собит кардааст, таърихи начандон дури Тоҷикистон нишон медиҳад, ҳама гуна ҳамдигарнофаҳмӣ боиси бадбахтии мамлакат, боиси пастравии сатҳи зиндагии мардум, боиси ашки чашмони модарон хоҳад гашт. мо умед мебандем, ки падару модарон ва кулли ҷавонони Бадахшони сарбафалаки мо ҳамдилона барои тинҷӯи осоиштагии мамлакат кӯшиш ба харҷ медиҳанд ва аз пайи ободкорию созандагиҳои пешвои миллат мераванд ва рӯзҳои наздиктарин дар Бадахшони кӯҳии Тоҷикистон тинҷӯи амонӣ ва осоиштагӣ таъинандоз хоҳад гашт.